салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Дӯстони азиз, дар бораи либосҳои арӯсӣ, либосҳои миллӣ бисёр мепурсанд. Марҳамат, чунин набор пешниҳод мешавад. Иҷада ҳам вайш ҳастай, ҳам иҷораш ҳастай, ҳам фурӯшуш духтарако. Марҳамат, анами чодара бисёриён мекуфтанд. Ина ино иҷораам дорам, фурӯшам доранд. Метавонанд ки ҳамроҳи худшон дар бораи иҷора ё фурӯшуш гап занон кунед. Рақамашона ман мемонам. Ин набор аз бозори Корвонай, тарафи Пажарка, бинои Корвон-Сити, якум ошёна назди магазини Арзон Кидс. Мана бинед чӣ хушрӯ бо иҷада тур кардагӣ. Баъд духтарако иҷораҳошон аз 50 сомон сар мешавад. Мана иҷада бисёрай, ҳар хелаяй. Диден, аз 50 сомон иҷораш сар мешавад. Фурӯшуш бошад, анамин чодарора аз 150 сомона сар карда фурӯшӣ доранд. Инамино ҳамаш чодарои фасони хушрӯ. Духтаракои мо бисёр мепурсиданд. Ина марҳамат духтарако, рақамҳои телефони савдогар ҳаст. ҳамроҳи худшон бо ҳамсӯҳбат шавед. бо нарх навоша мефаҳмонатонам. Иҷада либосҳои миллӣ, либосҳои арӯсӣ беҳад бисёрай. ма шумода нишон метиҳем якта ба якта. Чӣ хел образҳои хушрӯ доранд биненда. Мана ино ҳам фурӯшия духтаро, ҳам иҷораям метиҳам. Беҳад фасонак корои дастӣ. Мана бинен нархошон нархҳои арзона. Ина чакан мехоҳен, мана ин намудо мехоҳен. ҳам фурӯшда ҳастай, ҳам иҷора. И тарафа бинен. Мана барои арӯсако бисёр хушрӯ. ина дохили дуконшон медроен, беҳад либосҳои фасон доранд. Мана аҷоибот. кӯдаконаам инчунин дариҷа пайдо мекунанд духтарако. ҳам барои домодо ҳаст. Чӣ хеле гуфтам ҳам иҷора доранд, ҳам фурӯшда. Мана ана ино келин саломҳои чӣ хел хушрӯ ҳаст. хулоса иноша бинен. Мана и образора бинен. ино аз чанд сум сар мешавад? ана дӯстони азиз, аз 500 сомон, аз 400 сомон ҳамхел набори арӯсӣ шумо пайдо карда метавонед ҳангоми харид кардан. Мана вақте мехаред то 4500 сомонара ҳамхел комплекто доранд. чӣ хеле гуфтам, аз 500 сомон шумо анамин намуд либосора метавонед харед. касое ки иҷора мегиранд духтарако, аз ами 100-150 сомон иҷораш сар мешавад. қимат 700 сомонай. мана биненда чӣ хушрӯ. касе дар кор мешавад, марҳамат скриншот карда партоен. дар бораи дастафкаш, дар бораи нархош маълумоти бештар аз худшон мегирен духтаро. ира бинед чӣ хел хушрӯ. чӣ хеле гуфтам барои домодаям ҳастай. инчунин барои хаднатӯям ҳаст. мана либосҳои хушрӯва то ҳол надида будама. ина марҳамат як бори дигар и бинои Корвон-Ситиай, якум ошёна назди магазини Арзон Кидс. ира бинед чӣ хел фасон бо ҳамаш корои дастӣ духтаро. мана размеро ҳамаш ҳастай. мана иҷада туру тоқиву ҳар намуда диадемаҳову интихобшон хеле ва хеле зиёдай. боварӣ дорам ки маъқултон мешавад. аз пеш биёен бо мебинен. ира бинен фасони бад. дӯстони азиз, и тарафа бинед барои домодо чӣ хел интихоби бисёрай. ҳама намуд костюм ҳаст, ҳама намуд образ ҳаст. хулас мана чӣ намуде мехоҳен, марҳамат. баъд ино хушрӯ.
диден чаканои дастдузам доранд. мана ино сарандазои беҳад фасон доранд ҳамроҳошон. бининда духтарако чӣ хеле гуфтам размерош ҳамаш ҳастай. анаи тарафа бинед иам чӣ хушрӯай либосое дар ҷа ҳаст ки дигар ҷода надида будам ма духтаро. марамади ёра бинен чӣ хушрӯ кардагиян на арӯсако ин ҳамуд обрӯзора мекуфтан. биёен мана вариантҳои аллакай камака ғавзтаракам овардиян. сафед каседа сафед дар кор буд. ина бинен сафедам ҳастай. хулас бинен иҷада чиққа тоқию қошти лову мана ин намуд ҳар хела фасоно навинкоҳо омадагиай. мана духтарако бори дигар такрор мекунам ин навор аз бозори Корвон бинои Корвон Сити якум ошёна назди магазини арзон Китсай. биёен инчунин рақамҳои савдогарам ҳам мондагим дар рӯи экран. бо чизе ки нафаҳмидед худшона пурсон шавен пурра маълумота шумода метиян. иша бинен чӣ хушрӯай чӣ хеле гуфтам ҳама намуд обрӯзора доранд. аз арзони арзон сар меша. нархошон аз ҳамаи ваяш иҷораш аз 150 сомон сар мешава. аз ҳама қиматшон 700 сомонай. мана каседа фурӯшда дар корай каседа барои иҷора дар корай нависен рақамҳои худи соҳиби дукона ва дар рӯи экран мондагӣ ҳастам. мана бинед ҳамаш кори дастӣ ҳамаш моделҳои дизайнер. мана ороишотам доранд. дидед ҳамроҳошон анамино бо ороишотошам ҳаст. зеби гарданои беҳад фасон доранд. мана